آژانسی авиاتсияи шаҳрвандии Тоҷикистон санаи парвозҳо ва нархи онро аниқ карданд. роҳбари аҷонсӣ Икром Субҳонзода ба Азия Плюс хабар дод: аввалин парвози мунтазам дар самти Душанбе Москав аз ҷониби ширкати ҳавопаймоии Ютейр рӯзи ҷумъаи 2 апрел анҷом хоҳад дод ва ҳар ҳафта рӯзи ҷумъа парвоз хоҳад кард ва бинобар ин ширкати ҳавопаймоии ватанӣ Somon Air рӯзи сешанбе ҳар ҳафта парвоз хоҳад кард, гуфт Субҳонзода. дар як ҷаласаи корӣ як рӯз қабл мо аз ширкатҳои ҳавопаймоии ватанию хориҷӣ талаб кардем, ки ба беасос баланд шудани нархи чиптаҳои ҳавопаймоӣ роҳ надиҳанд ва нархи чиптаҳоро дар дорои арзиши аслӣ ба танзим даронанд. пас аз таҳлил ва омӯзиши хароҷотҳои ширкатҳои ҳавопаймоӣ мо тасмим гирифтем ва арзиши чиптаҳои ҳавопаймоии рафту бозгашт ба Душанберо бо нархи $500 амрикоӣ муайян кард, гуфт Субҳонзода. масалан, агар аз ҷониби Душанбе Москав талаби мусофирон зиёд бошад, пас ширкатҳои ҳавопаймоӣ метавонанд нархҳоро аз $300-350 ва бозгашт ба Душанбе $150 таъин кунанд. аммо онҳо ҳамеша бояд бо назар гирифта шавад, ки нархи рафту омад аз $500 беш набошад, гуфт Субҳонзода. ба гуфтаи вай, иҷрои парвозҳо вазифаи як парвоз дар як ҳафта дар ҳарду самт оғози барқарорсозии парвозҳои муқаррарӣ мебошад. вай афзуд, ки бо беҳтар шудани вазъи эпидемиологӣ барои афзоиши парвозҳо дар асоси қарорҳои дахлдор, чораҳои дахлдор андешида мешавад.